салом алейкум ба ҳама мардами тоҷик. раҳмат кардум балои лайкҳои жирни, комментариҳои мушни. ҳай тарафи шумо лайку подпискаву поддержка. ҳай тарафи ман боша видеои нав. ва ногуфта намона. ҳамин видеои ки ҳозир шумо тамошо мекунед ҳамаш якм шуда дар инстаграм пайдо меша. барои аввал баридем инстаграми канал подписаться кунед агар кадаги набошед. спонсори видеои имрӯзаи мо сайти Продай.tg. дар ин сайт шумо метавонед ягон чизи монда ба фурӯш монед, масалан хона, велик, телефон, чизе ки хоҳед. сайти навай. ин сайти адата бародарони тоҷики худмат сохтанд ва барои ҳамин бачаҳо биёед поддержка мекунед дар саршавии корошон. ва ҳозир шумо мегӯед ки хали сайт Тоҷикистон дар бисёра ҳо бисёра не ки чанд қай бисёр боша, шумо ҳам қад тез мефурӯшед чизотона, бо ҳам қад тез мехаред ягон чиз. Продай.tg. Продайте всё, что хотите, и покупайте всё, что хотите. ссылка сайт дар таги видео. аммо боша сар мекунем аз учкара. вақте қати арӯси якум то рафтесен, як арӯси дуюм то надиден, просто через плечо. ки буд вай? Намедонам якум бор дидестамаш. ҳастанд одамое ки зубнои пастара то қуртақша меҷиқанд. бо мара мега ки тараф фарёд кадаки нестанд. чо кадисти? дандон машуданем. ма тара нагуфтам пастаи нав хар. ҳоли тамом нашудай. ҳичиш мондагӣ нестай. ҳоли кам тарак дора. Love me, are you riding? Say you'll never ever leave from beside me, cause I want ya. ҳоли кам тарак дора. ман медонистам ки кам тарак дора. майла асал ма рафтам. ҷона ма гапат дорум. чӣ ҳозир ман просто рафтестам. ҳо ҳозир. окей. чӣ гап шид? ма намедонам чӣ хатида бугум. роста бугу. ма хушрӯӣ медонам. не ман хомиладорум. вой дилам. ҳей чокат. мазам гирифтестай. ҷона чӣ шуд дада? асал? асал асал куҷо несишдӣ? гуфтани будам ки ай то ҳомила нестам. чӣ хай ман ҳомила нестӣ? ай ки набошам. ту гуфтӣ ман аввал охир. вақте хуши кор надорӣ бо тара кор меган. эй мусор пир шудагиай. навбайд тай парфтам. ҳоли пир нашудай. камтар сим задан дар кор. я ҳафта шуд сим заистем. мекума худам бинам. наихе меҷиқам. сим мезанӣ. ҳолиам пурай. ман ҳоли тамом накардам. чӣ? чо мекунира? вақте об мерезӣ симзанӣ осон мешавад. и кувалдай? ман ҳоли тамом накардам. намешава эй. и киай? ин мастер спорт айда симзанӣ. ба ҷаҳон. якум раунд рафтем. хонаи мара чапа кардем шумо. шумо чӣ мусора ҳурмат намекунед? брайҷа. ман ҳоли тамом накардам. ба фикр меям чай ман хеле нест. вақте дар хона ягон меҳмон бошангар модаромон меҳрубонанд. қарибе. ёд биги барашка бозира ёд биги. оча мекуша. тез надида ҷамъ кӣ. бо чира шикастӣ? ҷувони марг бо резондӣ. та қати ҷурат шиштайдаҷа. чаҷон қати ҷурам шитам. зиқ наша ҳозир ман ҳамаша тоза када мегирам. барам латтара биёрам. гуфтӣ очам мекушам аку? сағира ҷурат рава мурдӣ. не очаи ман ганда хубай. чашмота мекаву мегирам. фаҳмидӣ? раҳмат ки то хушо тамошо кардем бачаҳо. лайк подпискаро фаромӯш намекунем. ва ранги ҳамавақта чӣ гуфтанӣ будам? рубрикаи комментариҳои мошни.
When you move, I'm in